дуруд мегӯем ба ҳар яке шумо тамошобинони барномаҳои Коментшо. Ин ман боз Неъмат Салимзода ва ин нашри 26-уми барномаи мо мебошад. Мо хостем ки барномаамонро ҳамчун нашри махсус пешниҳод намоем. Пас биёед моро тамошо кунед ва дар охир хоҳед фаҳмед ки барномаи нашри махсуси мо чӣ гуна хоҳад буд. дӯстон, ҳоло агар поп сурудҳои кореягиро дар назди калонсолон пахш кунем, пас онҳо чизеро аз сурудҳо сарфаҳм намераванд ва барояшон ҳатто нороҳаткунанда аст. Лекин ҳоло бубинед ки барои ҷавонони аз 16 то 25 солаи мо ин гуна сурудҳо чӣ тавр гӯё лаззатбахшанд. Онҳо ин сурудҳоро ҳар рӯз мешунаванду бо ҳавои онҳо рақс мекунанд. Агар ба таърихи пайдоиши жанрҳои кпоп назар кунем, пас ҳамин гуна ҳодиса дар аввали пайдоиши онҳо буд. Дар аввали солҳои 90-ум дар Кореяи Ҷанубӣ мардум фикр мекарданд ки кпоп як жанри истисноӣ барои наврасону ҷавонон аст. Бале оҳиста-оҳиста кор ба ҷое расид ки донишҷӯён дарсро партофта ба консерти ин гуна сарояндагон мерафтанду духтарон мисли посбон гирди хонаи ситораҳои кпоп хайма мезаданд. Маҳз ҳамин вақт онҳоро айдол ё будҳо номиданд. Дар аввали солҳои 2000 маъруфияти гурӯҳҳои кореягӣ аз Корея берун рафтан гирифт. Ҳамааш аз консертҳои хурд дар хориҷа ба мисли Амрико ва Аврупо оғоз ёфт. Дар соли 2012 Пак Ҷесан хит вируси Gangnam Style-ро баровард ва гумон меравад ки маҳз ӯ тавонист ба ин ютуб қариб 5 миллиард маротиба диданд. Ҳамин тавр гурӯҳҳои кпоп ба таври назаррас дар миёни ҷавонон мавқеъ пайдо намуданду имрӯз барои онҳо баъзе наврасони моро хоб намебарад. Кпоп гурӯҳҳо ҳоло дар рейтинги мусиқӣ ҷойи аввалро мегиранд. Маҳбубияти гурӯҳи BTS-ро бубинед ки тавонист дар платформаи TikTok рекорди ҷаҳонӣ гузорад. Ҳамагӣ дар давоми 3.5 соат аз лаҳзаи сабти номи худ онҳо дар TikTok 1 миллион муштарӣ пайдо карданд ва пас аз 10 соат аллакай 2 миллион шуданд. Хулас, дар бораи таърихи маҳбубият ва омилҳои ба чунин сатҳ расидани гурӯҳҳои кореягӣ бо суруду мусиқиҳои худ мо як барномаи махсусеро омода карда истодаем. Вале ҳоло бошад, мехоҳем дар бораи 20 намоҳанги беҳтарину пурбинандаи кпоп дар нимсолаи аввали соли 2023 гуфта гузарем. Бояд гуфт ки ин 20 намоҳанг бар асоси рейтинги Genius Korea, бузургтарин сайти кореягӣ омода шудаанд. Ин сайт асосан дар бахши фарҳангу мусиқӣ ва муд ба хонандагонаш маълумот медиҳад ва кпоп аз ҷумлаи мавзӯъҳои пурбинандаи ин сомона мебошанд. Агар аз охир ба аввал ҳаракат кунем, пас дар ҷои 20-ум намоҳанги Roa аз The Boys қарор дорад. Суруд охири моҳи феврал нашр шуда, ҳоло онро 34 миллион маротиба тамошо кардаанд. дар ҷои 19-ум намоҳанги Karma аз Black Swan меистад ки моҳи май намоиш дода шуд. ҳоло онро беш аз 5 миллион тамошо кардаанд. суруди дровинги Боби аз Icon Fit соли моҳи марти имсол барои мухлисон пешниҳод гардид ва онро то имрӯз қариб 7 миллион тамошо карданд. Ин суруд дар ҷои 18-уми рӯйхат қарор дорад. дар 17-ум зина суруди Want You аз Таббер меистад ки 4 моҳ пеш манзури тамошобинон гардида буд ва ҳоло онро ҳудуди 5 миллион дидаанд. моҳи феврали имсол намоҳанги Sweet Juice аз Pupils Kiss рӯнамоӣ шуд ки то имрӯз онро беш аз 8 миллион маротиба дидаанд. дар 15-ум зина намоҳанге қарор гирифтааст ки аллакай ҳудуди 100-ро гузашта онро 102 миллион маротиба тамошо карданд. ин намоҳанги Cupid аз 50-50 мебошад. суруди Steal the Show аз Шона ва Ҷефф Сатур низ моҳи феврал рӯнамоӣ шудааст ва то имрӯз онро қариб 5 миллион тамошобин дидааст. Space аз Aespa дар зинаи 13-ум қарор гирифтааст. гарчанде онро моҳи май нашр карданд, аммо ҳоло беш аз 93 миллион тамошобинро гирди ҳам ҷамъ овардааст.
дар зинаи 12-ум суруди Icy ки аз кард бо беш аз 13 миллион тамошобин қарор гирифтааст ва ин сурудро моҳи май нашр карда буданд. Me Life аз 17 моҳи май нашр шуда ва то ҳоло онро беш аз 25 миллион маротиба тамошо кардаанд. дӯстон, хотиррасон мекунем ки мо дар бораи топ 20 намоҳанги кпоп дар нимсолаи аввали соли 2023 гуфта истодаем. ҳоло бошад ба шумо намоҳанги Overdrive IM аз Monster X-ро муаррифӣ мекунем ки дар зинаи 10-ум қарор дорад. ин суруд моҳи июн нашр шуда, то имрӯз онро беш аз 5 миллион маротиба дар YouTube тамошо кардаанд. Бонси аз Атиз моҳи июн ба нашр расида, то имрӯз қариб 50 миллион тамошобинро гирди ҳам овардааст. Чешие аз ITZ ҳарчанд охири соли 2022 нашр шудааст, аммо то имрӯз ин сурудро беш аз 2 миллион маротиба тамошо кардаанд. 12 апрел дар YouTube суруди Knock аз Ли Ҷиён рӯнамоӣ шуд, то имрӯз онро беш аз 27 миллион маротиба тамошо кардаанд. бори дигар хотиррасон мекунем ки мо дар бораи топ 20 намоҳанги кпоп ки бар асоси сомонаи Genius Korea омода шуданд ҳарф зада истодем. мо дар ҷадвал ба 6-ум намоҳанг расидем ки ин суруди S-Class аз Stray Kids мебошад. сурудро 1 июн нашр карданду то имрӯз беш аз 75 миллион тамошобин онро дидааст. ба топ 5 намоҳанги ин рӯйхат суруди Save Me Kill Me аз CIX дохил мешавад ки ин суруд аз моҳи май инҷониб қариб 11 миллион тамошобинро гирди ҳам овардааст. Track House аз Psychos низ аз беҳтарин намоҳанг ба ҳисоб меравад ва онро моҳи март ба намоиш доданду то имрӯз беш аз 26 миллион маротиба ӯро дидаанд. Hegium аз августӣ дар зинаи сеюми топ 20 намоҳанги кпоп дар нимсолаи аввали соли 2023 қарор дорад. намоҳангро охири моҳи апрел нашр карданд ва то имрӯз 46 миллион нафар онро дидааст. Ditto аз New Jeans охири соли 2022 нашр шуда, онро то имрӯз қариб 39 миллион маротиба тамошо кардаанд. ҳамин тавр дӯстон, мо расидем ба намоҳанги Elledge аз Adele ки дар рӯйхати топ 20 клипи беҳтарин кпоп дар нимсолаи аввали соли 2023 дар ҷои аввал қарор дорад. ин намоҳангро моҳи май намоиш доданд ва то имрӯз беш аз 65 миллион тамошобинро дар YouTube ҷамъ овардааст. бо ҳамин азизон, мо расидем ба фарҷоми нашри 26-уми барномаи худ. дар ин нашри махсуси барнома мо ба шумо дар бораи топ 20 намоҳанги кпоп ки дар нимсолаи аввали соли 2023 беҳтарин дониста шуданд қисса кардем. албатта фурсат барои нашри комили ҳар як ин сурудҳоро дар барномаамон надорем. барои ҳамин мо тасмим гирифтем ки дар давоми рӯзҳо аз ин сурудҳо ба таври комил ба шумо пешкаш намоем. барои ҳамин бо мо бимонед то беҳтаринҳоро якҷо тамошо намоем. то дидан хайр.